ассалому алайкум бародарои азиз, хуш омаден ба канали Бобоҷон медия. имрӯз мо тасмим гирифтем як барномаи беҳад хуб, барномаи се савол. хоб бародаро, дар ин барнома ҳар кас озодаи кадоме мехоҳад иштирок мекунад. ин намуди бозӣ мо масалан дар ҳар як наворе ки мо мекунем байни 2-3 рӯз дар як бор сета савол метем. якум савол, аввалин саволаш саволои исломӣ мешавад, дутаи дигаш саволои мантиқӣ, саволои ҳами дунявӣ. кадоме ки савола ҷавобша медона дар комментария менависона бародаро. агар саволи ҳамун тоғрӣ боша ва лайк зиёдтар бигира, мо кӯшиш мекунем ана барномаи дигари комменти ҳамун ҷавоб додагира. фарқ надора ҳамин се савола кадомеша дуруст ҷавоб додагиай, лайки зиёд гирифтагиай, ҳамро рӯи экран дар барномаи дига мебурорем. мегӯем ки ана ғолиби ҳамин бозӣ бигем ин ҳамин се нафар чи дар ҳамин се савол як нафарӣ ҷавоби дуруст додана, лайки зиёд гирифтан. хоб медонам ки саволое ки ман метиҳам баъзе нафарҳо медонанд, мегӯяд савола ҷавобша кӯдака медона. не бародар, ин фикра накун. ҳастанд нафарҳое ки саволое ки ман метиҳам бигем ки намедонад ҷавобша. шояд ки мо шумо сабаб мешем ҷавоби ҳамира ба як рӯзи хича медонад. хоб бародаро, ман боварӣ дорам ки ин барномае ки ман фикр кардам ҳамада дар кори чизай бигем ки иншаалло ки бо чизоере ки намефаҳмем бо хубтар мефаҳмем. шояд баъзе бигем ки худамам ҷавоби пурра надошта бошам, комментария дар вақти шумо менависонем, ман ҳамин ҷавоби пурраша мефаҳмам. хоб бародаро, бозия сар мекунем. хоб бародаро, якум савол. пайғомбармон муҳаммад саллаллоҳу алайҳи вассалам кадом сол дар синни чанд солагиш вафот кард? дуюм савол бародаро. тоҷикистон чанд то вилоят, чанд то шаҳр ва ноҳия дорад? хуб, сеюм савол бародаро. байни сайёраи мо, яъне сайёраи замин ва офтоб чӣ қадар масофа аст? кадоме ки ҷавобои аниқша медона, марама дар комментария нависонен. ин фикри шумое бародаро, озоден ҷавобша бинависонен. шояд ки ҷавобои шумо сабаб мешавад дигарро аи чизо бахабар мешавад. паноҳи худо бародаро, то видеои оянда саволоро ҷавобша бинависонен. бо мегӯм ки кадоме ки ҷавоби дуруст метиҳад дар комментария лайки зиёдтар мегирад, ҳамун комментария навори дигарӣ иншаалло рӯи экран мебурорем. якум ҷо ҳамун нафарро мақсад мегӯем ки дар кадом савол ҷавоби дуруст додаку чанд қадар лайк гирифтак, мо ғолиби бозӣ мекунем ҳамвора. худованд нигаҳбонтон боша бародаро. агар ки ҳамин саволнома маъқултон боша бародаро, комментарияда фикртонро нависонен. мо мехоҳем ҳамира бо зиёдтар кунем, мардум бо камакак саводча зиёдтар кунад. худованд нигаҳбонтон боша бародаро.